يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام. Ассалому алейкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат. дӯстони азизам, аз ҳаматон миннатдорам. баъд ҳаррӯза подписчикое ки дар канали ман меҳмон шудастен, ҳама каса хуш омаден. хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунем. иҷада зуволаи самбуса шурӣ судем. Самбусаи осона ки ба маззаи резонак мешава. Барои хамируш 1 литр кефир дар кураи кефири хунукак, баъд ягон 800 мл равған, 1 қошиқи калон намак дар кураи орд. Тамом. Хамирмона сахтакак мешурем, ранги хамири кулча биёя. Да хамир дрож намеандозем, бе дрожай. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, ба дастгирии шумоҳон 11 000 нафар шудем дар ютуб. ҳаматонда раҳмати калон. Аз ҳаматон миннатдорам барои дастгиритон, барои лайку подписатсиятон, барои суханои хубе ки менависен. Аз ҳаматон миннатдорам. Не ки канали ма беҳад суст пешрафт судаю, хай майли. Худо каматия ғама немеган ку. Як каналои беиманеҳакоя мебинӣ ки чанд ҳазор подписчик кадаган. Канали мая 3 соли ров наштаг, нав 11 000 шудай. Агар ки масалан канал ма реклама кунама да ягон блогерои номи подписчик бия гуфта мебиёя подписчику, просто намехоҳам. Мегум ҳами одаме ки худаш ҳами яки да каналу медроя, видеома тамошо мекуна, маҳқул мешавашаку, баъд меиста да канал подписатсия мекуна. Манда анам хали подписчико дар куран. Хали подписчикои ҳавоӣ не. Хай ҳам қашанбасай оста оста ҷамъ мешава. Инам хел хамира сахтакак шуриду мондум. Ягон 10-15 минутак мемоне, меиста дам мегира, баъд куллача мекунем. иҷада начинка барои дарунии самбуса тайёр кардем. 2 кило кадуя гирифтагим, ҳози айтёрка мегзаронум. 1 кило пиёз, ягон 600 грамм куриная грудка. Инам хел пиёза кати куриная грудка реза кардум кубикчаю, баъд кадуя айтёрка гузарондагим. Намак меандозем, мурч, зира, баъд приправаи дӯстдоштаи хутуна меандозем. Кам тараки дигар равған мерезем дарунушда. Тамом алараш мекунем фарша. баъд бисёр савол мешава ки барои чӣ причатки кати кор мекунен, барои хонаводаи хутун тайёр мекунен ку масалан шарт нестае ки причатки пушоя. Гуфтам хеле савол шудагай. Просто мада маҳқулай хоҳарҷоно, апаҷоно, причатки кати кор кардан мада маҳқул. инам хел фарши самбусая тайёр карда як тараф монду. Анаку хамири самбусая куллача мекунем. чӣ хеле ки аввали наворда гуфтум, ин самбусаи осонпазӣ ба маззаи резонак мешава. Самбусаи қатқат мекунем ку ва як коруш камтарак бисёр таракай. Бисёри одамай хушашон наметия ки тайёр кунанд. Инами самбусаи осонпазака як бор тайёр кунен маҳқул мешаватуна. инам хел хамири самбусая куллача карда руша пушонда мемонем. Ягон 15 минут меиста дам мегира, баъд туну карда мепечонем. дӯстони азизи ман, апаҷонои хоҳарҷонои ма, иҷада телеграм канали якта бонуи тоҷика барои шумо тавсия додестам. Да каналош пухтупазои парҳезӣ мекуна, хӯрок, шириниҳои диетически. Бисёриҳо да комментария менавистанд ки тарзи тайёр кардани хӯрокҳои диетическия нишонтиен. ина метавонед ай ҳами хоҳарак ёд гирен. ин хоҳарҷон да Германия зиндагӣ мекуна, хондагиай, сертификат гирифтагиай барои ҳами пухтупаз кардан. Курси платнаи хӯчакшудагиай, масалан да 300 сомон шумоон курс мегирен. 25 намуд ҳами ширинию хӯрокҳои тарзи тайёр карданша нишон метиятуна. Бо ҳастаи камтар арзонтар шуда 150 сомон 15 намудша нишон метия. Бо гуфта ки чи чандтаи дига пухтупазоя падарка дарунушда нишон метиюмшуна. Десерту хӯрокҳои фасона ки ба мазза тайёр мекунанд, ба хӯрдануш одам хароб мешаваю фарбеҳ не.
хоҳишмандом марҳамат, силкашона дар якум комментария мемонам, силкаи телеграм. Дароин подписаться кунен, беҳтарин каналай. Номерошонам дар рӯи экран мондагиём. Чияй? Номерои Германияй. инам хел хамири самбусая руша пушонда мондагӣ будам, ягон 15 минутак дам гирифт, баъд туну карда мепечонем ба нами тарз. Ман куллача печондум. Шумо чӣ намуди ки хоҳен, ҳамон хелша мепечонем. баъд як дута хоҳарако да комментария навистанд ки апай чӣ ба ина масалан ягон чи тайёр касодем мегею кадестам намеге. намедонам хоҳарҷон, хай ами лафзи ҳама ҳар хел. Кадестамам мегум. Хел мекунам ки ина масалан хӯрок тайёр кадестам мегум, ранги кадагӣ бури гап задагӣ мешавада. Барои ҳамин хӯрок тайёр карсодем или касодем. Инам хеле хоҳарҷонои мае ҳамаи чӣ да аҳамият метиҳна. Баъд савол дода ки шумо куҷогӣ ҳастед. Ман шаҳри навиём. Дар шаҳри нав таваллуд шуда то 6 солагӣ ма дар ҳамуҷа истодагием, баъд Душанбе омадагием. Дар Душанбе мактаб хондагием, калон шудагием. Айни ҳол дадаҷону очаҷон ман ҳамин Душанбе да зиндагӣ мекунам. ҳам шаҳри навӣ, ҳам Душанбегӣ. Инам хеле. инам хел самбусаи печонда шудум, болоша тухм шакида, кунжитаки сафедак мерезем, дар духовка дар 180 градус пухта мегирем. инам хел самбусаи печонда шудум, дар духовка мондагиём то тайёр шуданша дастархон соз мекунам барои рӯзакушоӣ. иҷада чой дам кадестам. инам хел самбусаҳо тайёр шуданд. Зверабой тайёр кардагим катиш. Тарзи тайёр кардани зверабой дар каналам ҳастай, барои ҳамин нишон надодам. ҳозир мешинем ифтор мекунем ҳама каса. Худоҷон рӯзаи намози ҳамамона ба даргоҳаш қабул кунад. иҷада баъди рӯзакушоӣ барои шаварам чои кабуд дам кардам, донаги кати ҳозир мешинанд мехӯранд. барои худумо кӯдако торт майда кардам, кӯдакода чой мекунам, худумда кофе ҳозир мешинем мехӯрем. соли гузашта ҳамин моҳи шарифи рамазонда шириния беҳад бисёр тайёр кардагӣ будам. ҳамин пухтупаза бисёр мекардам. айтане ки хароб шавем, ҳамамон фарбеҳ шудагӣ будем. барои ҳамин и рамазонда ҳаракат мекунам ки пухтупази ширинӣ камтарак шавад. ана иҷада боша бо дигар рӯзае барои ифтор дастархон соз карда тайёрӣ дидестам. хона меҳмон омадагӣ буд. хонада ягон ширинӣ тайёр кардагӣ набудум. ба ай пятёрочка инам хеле чизкейк заказ кардам. Чизкейки Нью Йорк. дар таркибуш ягон чизи ҳаром надорад. сир чи творог тайёр шудагия ё творожный сир. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, дар телеграм канал кушодагиём, кадометон ки телеграм дошта бошед,
масалан дар канал ягон кас нав подписаться мекунад, ссилкаша дар якум комментария мемонам, марҳамат дароен подписаться кунед. Телеграм канал ман беҳтарина духтаро маъқул мешаватуна. بزا همه دنیا بدونه از تو فقط هست یه دونه مثل تو نیست هرچی بگی. баъд бо савол шудагӣ буд ини банкачояҳоз дидум ба хотирам омадак. ҳами банкачоя меган хеле чи тунукагия ё ки шишагия керамикая хоҳарҷоно. баъд меган ай куҷо гирифтаги, ай валбрис гирифтагиём дар кор боша нависен, ссилкаша мемонам туна. баъд и банкачоя вақте ки скидка буд ҳамон вақта ман гирифтагӣ будам. шумоям дар корзинатон мона беста нигоҳ кардан гиреда, кай вақте скидка шава баъд гире. ҳозир қимати баъд шудагия. عاشق تو هم من یه تنه نبضم رو دستات میزنه من با تو عشق رو پیدا کردم. نمیدونی چقدر برام عزیز خاطره اگه تو تب کنی یه شب من میمیرم به خاطرت قصه دوست داشتن تو خونه تو رگهای منه تو همه دنیای منی عشق تو دنیا. инам хел камтару меваги майда кардум, дастархон мунасоз кардем, шӯрбомам тайёр шуд. шӯрбои тарзи тайёр карданша нишон надодум, дар каналом ҳастай. бисёри бад мешава гуфта нишон надодум. косода бардоштум, ифтор кардем. худоҷон рӯзаи намози ҳамамона ба даргоҳаш қабул кунад. худоҷон гуноҳҳои ҳамамона бахша. да ҳамиҷа навора ба охир мерасонум. хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша то навори оянда. лайку подписатсия фаромӯш накунед.